Ассалому алейкум мардуми билетхар, шумо қарор доред дар канали Авиабилет ТЖ. Дӯстони азиз, дар ҳамин канал подписатсия кунед. Мо ҳамарӯза кӯшиш мекунем ки шуморо бохабар кунем аз нарху навоҳои авиабилетҳо. Рақамҳо дар рӯи навор ҳаста, WhatsApp дорем. Касе ки билети арзон дар Курай метавонед ки муроҷиат кунед. Самолет бизнес класс, смокинг либосой классик. Ҳамаш мешавад насиб. Агар Дӯстони азиз, як хушхабар аст. Аввал аз ҳамин хушхабар сар мекунем, баъд нархи навоҳои авиабилета дар охири видео гуфта мегзарем. Қарори нав имзо карда шуд аз ҷониби президенти Россия. Муҳоҷирон метавонанд ки дар муҳоҷирони Осиёи марказӣ метавонанд ки дар давлатҳои хушон патент карда баъдан ба Россия биёнд. Хусусан дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар шаҳри Душанбе, дар вилояти Суғд ва дар Бохтар. Марказҳои муҳоҷиратӣ кушода мешавад ки шумо метавонед ки ҳуҷҷатотонро ҷамъ карда пешниҳод кунед, патентонро дар дастон гирифта баъдан ба Россия биёед, кор ва фаъолиятонро сар кунед. Ҳамаи мо шумо медонем ки шахсоне ки ба Федератсияи Россия мебиёнд, аввал даводави патент мекунанд, 1 моҳ ва 1,5 моҳ баъдан корро сар мекунанд. Дӯстони азиз, видеонавор агар ба шумо полезна бошад ё ин ки ягон фоидааш расида бошад, ҳатман лайкотона бумонед. Нархи навоҳои авиабилета гуфта мегзарем, бо диққат гӯш кунед. Нархи навоҳои авиабилетҳо дар моҳи октябр, дӯстони азиз, Жуковский Душанбе аз 17800 то 19000 аст. Внуково Душанбе аз 18800 то 21000 аст. Жуковский Хуҷанд аз 15600 то 18300 аст ва Внуково Хуҷанд аз 16600 то 21000 аст. Жуковский Кулоб аз 16600 то 18200 аст. И нархҳои авиабилетҳо дар моҳи октябр аст. Касе ки билети арзон дар Курай, рақамҳо дар рӯи навор ҳаст. Ҳамин номерода мо WhatsApp дорем, метавонед ки муроҷиат кунед. Режими кори мо аз соати 10 саҳар то соати 10 шаб мебошад. Шумо метавонед ки занг занед ё ин ки нависед дар WhatsApp-и мо. Дӯстони азиз, аз ҳамат миннатдор ҳастем барои тамошотон. Ҳатман дар ҳамин канал подписатсия кунед, лайкҳои худтонро бигзоред ва фикротонам дар зери комментария баён кунед. Мо ҳамарӯза кӯшиш мекунем ки видеоҳои нав партоем, аз нарху навоҳои авиабилетҳо шуморо бохабар кунем. Курс валютарам ҳар рӯза кӯшиш мекунем ки партоем. Раҳмат барои диққататон, саломат сарбаланд бошед то видеоҳои оянда. Самолет бизнес класс, смокинг либосой классик. Ҳамаш мешавад насиб. Агар дар ҷод наисти, ҳаракат фақат дили поқати, ҳаракат фақат даста поқати. Баъд ришам метафони ранги Рик Рос, баъд хидат мешаве Биг Босс. Барон Пабло Эскобар, барон ман ка бесто